Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, barodari aziz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, do'ston va barodarin aziz. Marhamat kune. Xush omade ba efir. Savolҳо оиди авиакасса бошад, чиптаи ҳавопаймоӣ метавонед нависонед. Якам тархостем суҳбат кунем ва нархи навои билетҳоро бошад ба шумо пешкаш кунем. Марҳамат кунед, дар комментария ҳами эфир нависонед. Кӯшиш мекунем ҳамаша ҷавоб метиҳам. Ба кадом шакл успед намекунем ҷавоб доданда ё ин ки пропускат мекунем. Метавонед дар номерои авиакассамон занг занед +7 921 771 5105 ва баъдан каме нархи навои чиптаи ҳавопаймо қимат шудагӣ баъди ҳамин камтар гапшоп Москва шудагида. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aka Ismoil Kani gaganda. Aka Ismoil Tojikistonda har seviyasi joy medone ki sistem va anu sabab der mekna efiru der medroya. Bilet Domodedow Dushanbe chand so'm shida. Domodedow Dushanbe chandimda aka dar Kurachisilar chandim shida. Arzon o'zi rayvonu kovasta. Ami arzon mobayno ham moda. Asta to 15000 rubl asta 10 11 12 13 dasta. Ay Moskva Dushanbe. Assalomu alaykum. Metona zagrani rossiyskiy Agar гражданин Россия боши без загранпаспортуш рафта наметуни ака. Assalomu alaykum. Man метонам. Aka Ismoil Tojikistonda Peter Dushanbe 12 chansmi aka. Hozir mebinam Sankt Peterburg Dushanbe. از سنت پترزبورگ دوشنبه سنت پترزبورگ دوشنبه برادر عزیز روزی 12 دسته نرخ 16600 روبل 16600 روبل از سنت پترزبورگ دوشنبه روزی 12 اپریل. سلام علیکم اکا جان. روز من номерош айхидаш гирифтам, шумо ҷавоб додем. Бале ҳар дия номерош да дасти май, номераам Россияш Тоҷикистон рафта ки чӣ кор мекунам. Ҳам номери пешинаш да дасти май, ҳам номери худам авиакасса. WhatsApp-ошам да дасти худмам аст, да дасти худшонам аст. Не ки аз Тоҷикистон ки связоштиса барам дератавита. Акса чия дар кафе. Бародар азиз, аксия дар кафе. Як стакан компот, хурмо, оби замзам, половина лепёшка, нимта шӯрбо бульон, нимта ош, ҳамаш якҷоя 350 рубл. ҷавоб метиҳем ку ака чӣ нависонде? Билети Душанбе Сочи чанд сумай? Душанбе Сочи. аз Душанбе ба Сочи 5 апрел. Душанбе Сочи 5 апрел дар рейси 4 даста 25200 рубл. 25200 рубл ба рейс дига 7 да мешавад 24500 рубл. дар ҷои кормон коргар баъди Рамазон мегирем. озир одам толка шаб мешавад. ҳамин сабаб пакрият намекунад, фақат шаб кор мешавад. ростай депорт мекунад одамро аэропорт. Не, агар штрафот спордагӣ набошад, баъд депорт не, ҳамин нафарода ки билет дифтесин баъзеш документам надоранд рафтеси янаки. Хай насибай Жуковский Душанбе 5 апрел да. Озир мебинем Жуковский Душанбе. бародар аз Жуковский Душанбе камтар сериозоста 5 апрелда 19500 рубл.
Assalomu alaykum. Krasnoyarsk Buxta. Oz ями ресои Бухтар то рӯзи 14 маҳкам шудагӣ. Фақат душанбе меравану клуб. Не ки аз Красноярск клуб намерав, фақат душанбе. Исмоил баъди Рамазон насиб баъд ид мумкин биёд. Рӯзи 10 апрела аз Москва Душанбе нархаш 15000 рубл. 15000 рубл аз Москва Душанбе 10, 11, 12, 13. Се рӯз ҳамин нархай. Шереметов Душанбе намерава кай Ҷамшед. Аз Шереметов Душанбе через посадка фақат мерава Казан, Самара мерава. Санкт-Петербург, Москва 8 апреля. Санкт-Петербург, Москва. аз Санкт-Петербург Москва рӯзи 8 апрел акаҷон 3500 рубл. Прямой самолет 3500 рубл аз Санкт-Петербург Москва. граница рафтанда агар мисол мард боше барои ҳамин риш камтар ғам метавон гуфтесиян ҳамин нафарода ки билет гирифтесем ҳамихе мегам. баъд агар як штраф дошта боши штрафта споридагӣ набоши депорт мекунанд. Штрафта споридагӣ набоши споридагӣ боши ҳеч кор намекунанд. Бо документка метавонӣ омада метавонӣ. Салому алейкум. 5 нафарем, як кӯдаки 6 моҳа, якта 6 сола, якта 7 сола. Подар модар Жуковский ближайши. барои хеле бисёр буданаш дар WhatsApp монависоне нам поёни ами эфира тамошо кариса нигоҳ куне. Исмоил тоҷик карагиай зард бараш дааса авиакаса номере WhatsApp да нависонед. олизи занг занед бардоштан наметавонам. Нависонед ҳамаша иншоалло ҷавоб метиҳам. бародароз дар ами эфир 166 нафарай 8 нафар лайк мондагиай. метавонед ки агар қин набошад ам боло дастаи лайк азер куне. иншоалло бо нафаро зиёдтар мешаванд. дуроян каме одамо бисёр ки шавад бо хубтар мешавад. коргар намегирен акаҷон аз заграндорум акаҷон духтарам WhatsApp да нависонед. амоҷа Оишамо Ҳасанова нависагиаку барои кор WhatsApp да нависонед. коргармон рафтагиаташ маслиҳат мекунем. ака Жуковский ака клуб Жуковский аз тарафи клуб ба Москва ҳозир мебинем. ҳозир баръакс шуда ҳамин 3-4 рӯза дад баръакс аз тарафи Тоҷикистони сарзон шуда. Жуковский клуб анҷом дад. Жуковский клуб омадан клуб Москва Жуковский омадан 17700 рубл. Новосибирск киҷоша бинем акаҷон пира нависонед. кадомеда ки чипитаи ҳавопаймо дар корай бародарои азиз. баъзетон намиҷа менависонед ки душанбе равин Москва равин ами торка менависонед як шаҳра бин. ихе хат намеша бародар. ман надонам ки шумо дар куҷоед. мо дар Санкт-Петербург қарор дорем. агар ки қин набошад ҳамҷа нависонед ки мисол аз Москва ба Душанбе 15 число ё ин ки аз Душанбе ба Москва 17 число. ами қин нависонед параша. ман бо ихе ҷавоб доданаш хубтар ки теза ҷавоб метиҳам саволтона. Салому алейкум. Москва Душанбе 15 май чанд бошад? ба монанди ҳамин бародар. Москва Душанбе 15 май. 15 май да бародари азиз Москва Душанбе 16800 рубл. Новосибирск. марамат кунед бародар. ишмат ошмат бародар марамат кунед. кутубхона аст кор кардасем. иншоалло баъд аз 1 соату тақрибан 1 соату 30 минут 1 соату 20 минут пас ифтор мешавад. марамат кунед биёед. аксия дорем. шӯрбо ош нон хурмо компот ҳамаш обши 350 рубл. агар дар гражданӣ Россия бошӣ бекзагран намешавад рафта. не намешавад. агар гражданӣ Россия бошӣ ё не ки загранпаспортша надошта бошӣ наметавонед рафта. аз Душанбе Новосибирск. аз Душанбе Новосибирск бародари азиз 21000 мобайнои мода апага астай 18000 бо мобайнош дастай 22000 аз Душанбе Новосибирск. агар 15 апрел
15 aprel rest نیست دوشنبه نوسیبیرس. روز 14 دسته 28000. Akatçıkla müzikal montaliniyar. Duşanbe Kazan haftam çısladı. Duşanbe Kazan. Az Duşanbe ba Kazan haftam çısladı resniste. Şaşım da hastayı naham da 20000. 20000 rubl. Novosibirsk Duşanbe. Novosibirsk Duşanbe. از نوسیبیرس دوشنبه باشد 15500 روبل. بعد مبینای ما دا باشه قیمت ترکه 19000 روبل. سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. رحمت برادر رحمت باشد. تشکر زیاد برادر. منو چهره رحمت. یکاترینبورگ خوجان دا بینین یکم داکا. یکاترینبورگ خوجاند. برادرجان روز یکم دست است یکاترینبورگ با خوجان نرخ شکر 16800 روبل از یکاترینبورگ تا خوجان 27 اپریل بینه دامده دوشنبه مسکو دوشنبه مباینای ما یعنی 20 مباین و تماشاوی ماه اپریل از مسکو به دوشنبه نرخ چیپته هواپیمایی چنده نویسنده برادر از جوکوفسکی هسته 16300 روبل ونوکووا هسته 17000 روبل بعد هسته ایجاد داماددوف و ونوکووا رئیس سومون ایر باشد 18800 روبل برادر عزیز مسکو سورگوت 18 هم بینه نویسنده یکه برادرجان از مسکو سورگوت 17 همش در ارزان‌تر است 4200 روبل 4000 روبل میشه مقصد همون خطی که میشه 4000 روبل روزی 18 گفتگی شما دا باشه اکجان 7200 روبل خیلی فرق داره از این سبب باید دیگه شب پیشنهاد کنم از مسکو تاشکند این اکجان ها میبینم بخشش زیادتر که اکجان از همون سبب نشده مسکو تاشکند چندم چیزا اکجان از مسکو تاشکند ارزان‌تر اکجان مبینای مودا 6800 روبل از مسکو تو تاشکند 6800 روبل نه که без багажа یارو بعد багаж забайд میکنی باز ارزانش هم هست هفتم هشتم او روزاش دسته 6200 روبل 6000 روبل خلاص از مسکو تو تاشکند هم ونوکووا هم ژوکوفسکی از خوجاند یاکوتیا را بینه کنه از خوجاند یاکوت خوجاند برادر عزیز التماس همه چیپتا رو من دیدم در خوشا گفتم خیلی نباشه اگرم لایک بزنید کم تر بسیارتر شود از یاکوت برادر از خوجان یاکوت نمی رود پراموریس از مسکو تاشکند برادرجان دیدم که از مسکو تاشکند با نویسنده از مسکو تاشکند نه دیدم گفتم ما فیلم اینترنت دیدم چسب یا کی نفهمید دیگه گفتگیمون از پتربورگ و دوشنبه یکم اپریل چانسما که حاضر میبینیم برادر عزیز یک بار دیگه یکم اپریل از سانت پتربورگ دوشنبه چانسما یکم اپریل برادر از سانت پتربورگ دوشنبه 25300 روبل نرخ چیپته هواپیمای ما رئیس اورالسکی авиалинии ساعت‌های رجیستراسیش 14:00 یعنی 2 به وقت سانت پتربورگ ساعت 16:45 یعنی 4:45 پرواز ساعت 23:35 باشد در دوشنبه میرسد 23 کیلوگرم багаж دارد 10 کیلوگرم رучной номои рейсش عادتاً U62879 U62641 U62433 همین گونه است Волгоград Душанбе Волгоград Душанбе چندم دا بینم آخه
санкт петербург душанбе рӯзи 13 ё клуб ака пожалуйста инавози акаҷон санкт петербург душанбе 13 бародарҷон ҳаста санкт петербург душанбе 18000 рубл прямой рейс хуҷанд новосибирск аз хуҷанд новосибирска бинамоз яка хуҷанд новосибирск аз хуҷанд ба новосибирск мубайинаи модда 3 4 модда ҳастай 17000 рубл баъд одатан 17000 рубл аз хуҷанд то аз хуҷанд новосибирск бахшиш зиёд. Салому алейкум ака. Самара то душанбе 8 апрел. Самара душанбе бародарҷон 8 дар рейс нестай рӯзи 9 дар рейс аста аз Самара то душанбе нархиш 14200 рубл. ака ифтор аксия дорем бародаро дар ифтор новосибирск душанбе ҳозир мебинем новосибирск душанбе 27 бахшиши зиёд занг задан связо часпида бахшиши зиёд Мамадедов клуб 10 числоро бинед ака нависонда аз Дамадедов клуб 17000 рубл бо нафароне ки аз шабакаи Исмоил Тоҷик яъне аз номи акаи Исмоил гап мезананд 17200 рубл аст 16600 рубл мешавад. Бародари азиз аз Москва Дамадедов то клуб рейси Уралски авиалиниясай 23 килограмм багаж дорад. дар дохилаш хоҳӣ мегирӣ нахоҳӣ намегирӣ. баъзе одамо мегӯянд ки якам багажша нагирем арзон намешавад. охир ин дар дохилша бародар хоҳӣ багаж қатъӣ мегирӣ нахоҳӣ намегирӣ. Дамадедов клуб дем брат Новосибирск душанбе нагуфте сабдумакаҷон часпид связ Новосибирск душанбе 27 савол дода буд ака. аз Новосибирск душанбе 27 бародари азиз нархиш 10500 рубл аз Новосибирск то душанбе. бародар савол дода ваҳдат Москва чанд сумма? ваҳдат арзона. Жуковский клуб чанд боша? Жуковский клуб Жуковский якам нархе ки мисол ози Дамадедов гуфтум Жуковский чанд ба монанди аве хуб фарқ мекунанд 125 рубл 200 рубл ҳам хеле фарқ дора разницаш. Шереметов Бохтар 25 апрел ҳозир мебинам. аз Шереметов Бохтар 25 апрел. бача дар шаҳри Россия қарор дорем связои хисискор карис загрузка. апрелда бародар савол дода буд ки аз Москва Шереметов Бохтар 16500 рубл бародар. Салому алейкум ака. Новосибирск душанбе автомобил аз Новосибирск душанбе ҳафтумда бародарҷон қиматтаракай 19000 ай рӯзи ҳаштумда бошад 14000 ай ишагири ҳаштумш хубтара як рӯз фарқ мекунад. Жуковский душанбе 5 апрелда савол додай бародар. бародари азиз 316 нафара дар эфир агар хи набоша ҳами лайка зер кунед то ин ки эфир поделица шавад дигаронам бинанд ва аз нархи навои чиптаи ҳавопаймо хабардор шаванд. ҳами лайктон намонед
вақте ки эфира киштем боз гуфти ака Исмоил буре ки лайктона богире. ба монанде ки пеш видео мекардем ку ҳамроҳи ака Исмоил ягон нафаре ки гум шуда буд муроҷиат мекардан. Видео мекардем, ака Исмоил мегуфт бародарои азиз ами видеода лайктона моне, амин нафаре ки мо пайдо кардем абрана видео лайктона гире буд видеои оянда да мегзорида. Салому алейкум. Навосибез душанбе 27 гуфтум 27 майда бародар озира дақиқа баъҷа 27 наисонда будем. Ман 27 ами моҳи апрела дидам. Бародар савол додаа ки 27 майда бинед аз Новосибирск душанбе ба монанди ами 27 апрела ака 27 майам нархиш 10500 рубл аз Новосибирск то Душанбе. Вунукова Душанбе апрела бин Вунукова Душанбе ҳозир мебинам. Ҳама аэропорти арзонтар ҳозираш да аз Вунукова ҳай моҳи апрел да арзонаш 10, 11, 12, 13. Ҳамин 4 рӯзда аз Москва Вунукова Душанбе. Нархи ҷиптаи ҳавопаймо 14800 рубл 15000 буд. Нафароне ки аз шабакаи Исмоил Тоҷик дар омада муроҷиат мекунанд ва мегӯянд ки мо мисол меавя каси Исмоил Тоҷик занг задем, нархаш 14800 рубл 10, 11, 12, 13 аз Москва Душанбе. 1 апрелда бародар савол дода 1 апрелда бародарҷон 23500 рубл аз Москва Душанбе. Салому алейкум ака Санкт Петербург Хуҷанд. ҳозир мебинем бародари азиз Санкт Петербург Хуҷанд. аз Санкт Петербург Хуҷанд чандум числара бинем. илтимос бародаро баъд нависонед ҳаминҷа числошам ки ман мақсад ҳамун сабаби бисёр шуда наметавонам 20 нависонед бародар. рӯзи 20 бародари азиз 15300 рубл аз Санкт Петербург то Хуҷанд прямой рейс самолети Урал 23 килограмм багаж дорад дар дохилаш 10 килограмм ручной. чӣ мехонӣ чӣ ба намехонӣ мара бародар Алишер Саидов дакҷон нависондаги акаҷон як бори дига нависон ҳозир мехонам ака бисёр шуд сабшени нафаро бисёр доромадан аз ҳамин сабаб наистагиҳо боло мераванд надидам. чӣ ба намехонӣ ака бе документ рафта метавонанд бе документ бародар таваккалбахту мерай кая мо мисол штраф надошта бошӣ як штраф мекунанд мегзарӣ мери тамом то аэропорт агар ғаматиян дар дохили аэропорт вақте ки дуромадию залаждани гузашти дига у тараф ягон кас кордор намешавад. Салому алейкум брат зангат мезанам. хоб бародари азиз дар WhatsApp нависонед ҳозир занг назанед занг мезанем мечаспанам бародар занг заде ҳамин сабаб часпид натонистем ки билетҳои бародарро ҷавоб диҳем. саломат бошӣ бародар Алишер Саидов Иркутск Душанбе. ина бародарҷон ҳозир яхта мебинам бахшиш зиёд чанд бор нависӣ надидем. Иркутск Душанбе аз Иркутск Душанбе акаҷон рӯзи 8 дар рейс ҳастай то рӯзи 8 ягон рейс нестай 27200 рублай баъд рӯзи 13 дабор рейс ҳастай ишам ҳамин нархай бародарҷон. Сургут Хуҷанд бародар савол дода аз Сургут Хуҷанд бинед аз Сургут Хуҷанд числаша намеге бародар ба ман хемобайни моро мебинам абишни нархош аз Сургут то Хуҷанда 17600 рубл абишни нархаш июн моҳи июнда ҳозир қиматтарак аз Москва Душанбе наздиктар камтар биёд шояд арзонтар шавад ближайши баъд неу ягон як моҳ монданда акаҷон штраф споридагӣ нестам 3 сол шуд чӣ хел кунам штраф споридагӣ набоша бародар 3 сол шуд агар депорт кардагӣ набошанд то ҳамон то ки штраф бошад Тоҷикистон мере ака 3 моҳ месте штрафотона машава мешавад. Душанбе Самара рӯзи 15 апрелда. хоб бародари азиз ҳозир мебинем аз Душанбе Самара аз Душанбе Самара 15 савол додай бародар 15 дар рейс нестай бародарҷон ба фикрам каме пеш кадоме савол дода будам меравад рӯзи 17 дар рейс ҳастай 21500 рубл ҳамин нархҳои билетере ки ҳозир ман гуфтесам бародари азиз иншоалло умедворум ай дигар як касо фарқ мекуна боз барзам ин кадом нафаре ки дар омада аз шабакаи Исмоил Тоҷик мақсад мега ки номероро ҳамҷа гирифтем бо иншоалло 200 рубли дига аз ҳамин нархҳои гуфтагим скидка мешавад ки ин нарх да ягон авиакаса нест. ман аки дар иҷа нагуфтесам дига авиакасо пас назадесам баҳрол ай мо арзонтара гуфтесам ҳамин хуб хай бо баҳрол
дариҷа наисонда душанбе самара рафте самарқаҷон 21500 рубл бо ин газ равез ки боша. салому алайкум бародар, ман ҳозир сиҳат дият шуморо ташаккури зиёд апаҷон. Красноярск душанбера бинед наисондаем аз Красноярск Душанбе числаш ҳам нависонем, ҳам числаи дар коритона бинам. Обични нархша мегӯм аз Красноярск Душанбе арзони арзон рӯзи 12 апрел ҳастай 19200 рубл. 200 рубл я пачка сигарет намета. Бародар, ассалому алейкум брат, Душанбе Якутия робин. Нау дидем бародарку, Душанбе Якутия. Можно спросить, насколько лет уведомление человек с России? Я уж намедонам неки барои раҳмат мурад ака билет кайда арзон мешавад? Бародар, ак намедонам, билет арзон шудеса буд, беҳад арзон шудеса буд билет. Инами 5 рӯз пеш, то 5 рӯз мондана аз Москва ба Душанбе 10200 11000 буд. Қимат Домодедов буд ки ҳам Домодедов 11000 буд. аз Питер боша 15-16000 буд. ҳозир Питер 22-23000 шуда. аз Москва Душанбе бошад 18000 арзон меёвӣ. дар ягон ҷо турӣ нагирифтаест. ау тарафа арзон кардесиям. билет Казан клуб. билет аз Казан клуб намерава бародар. пул бошад ҷангал ашурба мегӯям. бале бародар, берӯз баъз як чиз дигаре ки бародаро ҳаминҷа комментариҳода нависондияну баъд бо яхе одамош видеоам кардиам, гуфтиям бародар, мо обични коргарем. то ман ина ака Исмоил и самолето дада Симон естай нависондияну яхел шахоратам кадай дашном кадай бародар. мо мисол билета мегирем, шумо метонед ина дози даромада дар Google мезанед ё ки дар як ҷо мебинед нархи билет наистагия дамҷа. баъзе ҳавайёро дурст нишон метиҳад, баъзеаш бошад сайтҳои мошенникия. мо ҳамун компания қати шартнома кардагем, билета мо мехарем 200 рубл. зиёд билете ки арзони баъд бошад ё ки ягон комиссия вақти перевод кардан дагира қати ҳавайёш расчёт гирифтагем 250-300 рубл ая билет кор мекунем. 250 рубл 300 рубл барои страховкаш, барои мисол ина мегирему бо иҷа кор мекунем ки мисол мо ҷамъ мешинем патент дорем ё як кор бори дигамон 200 рубл ай сари билет кор мекунем. зиёд 300 рубл ай ҳама зиёдаш. иҷа бародар савол дода ки значит Исмоил 200 рубл намеарза. охи бародар, ака ман Исмоил 200 рубл намеарза ихе нагуфтем. ман мегӯм мисол барои ки сухан мекунем ки аз интернет аз номеро ава гирифтем, то ка номерош то ай номерош гирифтан. билет Казан клуб ҳас 25. ина як бор бародарҷон мебинам шумо бисёр савол дода акаҷони мо ина Казан клуб аз Казан клуб аз Казан клуб бародар гуфтум нест намеравад бо ина даромада дидесам прямой рейс намера через 50 кай айва Душанбе брай ба таксиё брай уху халтата Москва Душанбе 4 март. ҳозир мебинем бародари азиз аз Москва Душанбе бародаро 164 нафара 26 лайк. агар ами 138 нафари навозӣ шуд 38 нафар 12 нафари дига лайка бизанем бо мумкин нафар ягон одами дига биёяд. чорум дастай бародарҷон 21800 рубл аз Москва Душанбе савол додаги буд. да таҷик аксия Казан кайса мешавад? насиб иншоалло баъди рамазон сар мешавад. ҳозир аксия дорем бародари азиз дар хуртобхонаи Исмоил Тоҷик. 3 дона хурмо на ним стакан оби замзам, ним стакан компоти хонагӣ ҳаминҷа мекунем, половина лепёшка, шурпа, ош, чой, ҳамаш обшир 350 рубл дар кафеи Исмоил Тоҷик. адресҳомо метро Приморский, Санкт-Петербург, Железноводская, улица 68. билет аз Бохтар Шеретов то рӯзи 13 буд. аз нафарое ки доштан билет админи чидагиай ҳам пулша хоҳам мегардонанд. агар аз мо ҳам гирифтагӣ бошанд аз 3-4 нафар буд
ози вазират кардаги мешавад, сумша мегзаронем. бо вай дар оҷа вариант мемонад ки агар хоҳӣ дар дигар рейс мемонанд шавад, не ки дар рейси баъди 16 мемонанд шавад, барое ки баъди 13 сози акаҷон хубе мешавад, сози хубе баъди 16 мемонанд шавад, не ки агар нахоҳӣ бод мешавад ки через пересадка дар душанбе мемонанд шавад. Новосибирск клуб аз Новосибирск клуб. Марамат бародари азиз, нафарое ки нав дуромадагиянд метавонед чиптаи ҳавопаймоиро пурсон шавед, интересоват кунед ва нафароне ки мехоҳанд харидорӣ кунанд, номеромон дар ҳамин поён мондагии авиакассаи Исмоил тоҷикадагӣ 921 771 5105 марамат дар омада пурсон шавед. клуб ва баъдан бародари азиз, салому алейкум каром судаи клуб Жуковский чанд сума якаҷон? Аз клуб Жуковский чандум числа ҳозир мебинам. Аз клуб Жуковский аз Тоҷикистон ба Россия омадан ҳозир арзон шудагиай 17800 рубл. Аз клуб Жуковский омадан. Бародар савол дода буд, ҷавоб. Салому алейкум брат Исмоил куҷодай? Бародар азиз, ака Исмоил Тоҷикистон дай. Тоҷикистон рафтагиам, насиб баъди ид мумкин биёям. Бародар, мисол ман аз заифиам, аз хуҷанд проблема неми ба Россия омадан отпуск мерам. Намедонам хай шуд бародар. Ака ҳозираш дар Россия проблема ҳами чия? Документ дошта бошӣ, проверка кунанд дар Дания база бирояд намебаранд. Агар ҳами сами главни дар ҳамиҷа аввал чизе ки медидагишонай паспорта мебидану прописка. Ҳамин пропискат ки дар Дания база бирояд тамом, баъд патента мебинанд, ҷавоб метаҳанд. Не ки агар ози яка камтар чап гирифтагиянд дошта бошӣ, надошта бошӣ бурдесиянд 2-3 соат вақта мегиранд, дар ҳамунҷа проверка мекунанд, мебироя ва ҷавоб метаҳанд. Агар набироя прописка, штраф кардесиянд, агар як штраф дошта бошад депорт мекунанд, дием штрафда. Ма паспорти российский. Салому алейкум брат, билет чанд сум шуда? Билета бародарҷон ки ман надонам шумо дар куҷои. Числаш ҳамин эсони қатъи рӯзаш аз куҷо ба куҷо буданашам ва ҷавоб метиҳам. Салому алейкум аз Душанбе Питер 25 дар чанд сум ай? Ба монанди ина Азамҷон Ҳамидов, ба монанди ин бародар нависоне ина аз куҷо ба куҷо числаи чандум шад, ма ҷавоб диҳам. Душанбе Санкт-Петербург 25. Бародари азиз, аз Душанбе Санкт-Петербург рӯзи 25 апрел 27000 рубл ба пули русӣ, 27000 рубл прямой рейс. Салому алейкум бародар, аз Сочи то Уфа аз Сочи Душанбе 8 апрел чанд сум ай? Сочи Душанбе ҳозир мебинем бародар. бародарҷон ҳамин савола бисёриё дода буданд. Ина дидестам сеюм бора шад дидестам. Аз Сочи Душанбе 8 дар рейс неста, рӯзи 7 даст бародари азиз, нархаш 22800 рубл. Жуковский Душанбе ака. Жуковский Душанбе чандум да бинам бародарҷон? Новосибирск клуб намеравад бародари азиз. Аз Новосибирск клуб рейс намеравад. Салому алейкум бародари азиз, Сочи Душанбе 8 апрел. Бародарҷон, аз Сочи Душанбе 8 апрел рейс нест гуфтесам акаҷон. рӯзи 7 да ҳаст 23800 рубл. Аз Питер то помечам прай. Бародар по Душанбера меред, нархаш ҳозир гуфтам ку 23000, арзонаш 22000. хоб акаҷон. Салом, манда 4 штраф ай чхел мешуд беного кават. Хапам депорт мекунанд. Чу кам буда штраф 4 та тақапан ани штраф. Дига штраф ҷои штраф муни нашуда така рост депорт.
ака Новосибирск ба Самарқанд чанд сума? Навоз мебинем акаҷон. Новосибирск, Самарқанд. Ай, Самарқанд. числаша нависоне бародарҷон. Баъд ин шумо числаша нависаги нестем. Ман мебинам рӯзи диюм да ҳастае бародарҷони азиз. Баъд нафарое ки ин ҳози аз ҳамин сабабе ки якду дар Москва чӣ гап шуд худатон медонед. Ҳамин сабаб билет қимат шудаги тарафи Тоҷикистон иминой қимат кардагианд. Агар нафарое ки хоҳанд арзонтар билет гиранд нависонед дар WhatsApp, иншоалло бо дигар раҳо меоем ба Ӯзбекистон. Яъне мераванд дар Самарқанд қариб бият 10,000 эконом мешавад. Самарқанд мераванд, аз Самарқанд ба таксӣ мераванд. ин бениҳоят хуб аст. Нависонед бародаро, раҳои осонаш ҳам аст, ё ки через пересадка. 10 апрел Уфа душанбе 4 апрел да чанд сума? Ҳозир мебинем бародарҷон. Уфа душанбе 4 дарес нестай, рӯзи 6 ҳастай 21,000 рубл. Золотая корона маҳкам шудаги. Чӣ хел маҳкам шудаги бародар? Намефаҳмам, рости гап қарз нама гирифтем. Ай золотая корона намедонам. Сочи душанбе 7 число да бини ака. И бародар ба фикрам барқа савол дадисан чи? 7 дарес 7 дастай 8 савол дадай бо рӯзи 7 да акаҷон 23,200 22,800 рубл. Новосибирск душанбе 15 март табим брат. Новосибирск душанбе озин акаҷон. Новосибирск душанбе 15 март. бародарҷон 10,500 рубл аз Новосибирск то Душанбе. Документом 100%. Катам буромаштаги буд 4 та аналогин катам чинаи сондай бурдам. қарзи золотая корона пеш намебуромаду ҳозир катишон шаҳрнома кардагиан чизе кардагиан ки мебуроя гуфтесиан баъзи одамо некиан несешан бародарҷон. Хайр иншоалло агар ягон маълумоти 100% пуррак ёфтем дар бораш, иншоалло я видео мекунем мепартоем барои ҳамин золотая корона. таҷика чанд сумаи 12 дақиқа диём. Ассалому алайкум созем хубе намакасе. аз Душанбе самолет паридесай. бале паридесай. Паридесай не ки ҳозир нафарода ки мо билет гирифтем омадаанд. Не ки як камтар гап шудагия видео клипам буромадесай. Меган аз Душанбе омадаанда бисёри одаморо қапидесиян намондесиян биёя реси дига да мемонанд шуна. И гапошонам ростае бародар. мешавад Душанбе Кӯйбеш чанд сума? аз Душанбе ба Кӯйбеш таксиҳои аз автоцентр мери таксида мешинем. 2 апрел Термиз чанд сума? охи бародарҷон дар номи садқа дар онҷа нависоне бародар ки мисол ина Термиз чанд сума нависонди. Ман надонам аз Термиза ба куҷо гуфтаси. аз Термиз то фалон ҷора чанд сума? числаи чандум? ин хеле шам бошад. 2 апрел Термиз чанд сума? салом алайкум бародар. гамнесакаҷон худоам бор. раҳмати калом бародарҷон Сарабек Носиров. ташаккури зиёд ака аз Амурский област через Екатеринбург Душанбе чанд сума? Амурский област ака вай кадом наздикиш дар аэропорт бояд боша? Аммо аэропорт шад дидан дар Курай. апай Мариам мақсад хай агар гардонанам бародаро беташвиш. агар ами ихелаки ягон причина аз тарафи аэропорт шавад ё аз тарафи самолет шавад, рейс админӣ шавад, рейс ягон камбудӣ шавад, самолет худаш бесплатна дар дигар рейс ё мепарт ё билетона. бо авваян ба хоҳиши худат занг мезанам ҳамон нафаре ки билет харидагиай ё ки мо як касе ки шумо дар билет гирифтагиай занг мезанам мепурсатонам билети шумо ялӣ шудагиай дар дигар рӯз партоем ша фалон рӯз дар шумо розие дар ҳамин нархтон места ягон сум дига намепартоед ё ин ки билетона пулша мегардонанд. лекин агар шумо худтон опоздат кунед ё ки билета гирею ягон 2 рӯз пасш бигӯ наметавонам рафта вай кунед, дар ин ҳолат самолет метавонад шуморо 50% пултона гардонад ё 60% пултона ба причинаҳош.
16 aprelda Клуб Питер чанд сумай? Апрелда аз Клуб Питер. Ҳозир мебинем бародарҷон аз Клуб Санкт-Петербург. бародар савол додааст ки бародар 25 апрелда аз Клуб Санкт-Петербург чанд сумай? бародарҷон рӯзи 25 дарес нест. ҳамин хеле савол додастиян ки биёд ҳамон рӯзи гуфтагӣ ҳам одамо дарес нестай дигар рӯз шудааста. рӯзи 26 дарес астай бародар 24700 рубл аз Клуб то Санкт-Петербург прямой рейс. 16 апрел то рӯзи 25 офтобда. ана не ки поёнтарак арзонтарак якаҷон 12 да арзонтарай 22300 рубл аз Клуб то Санкт-Петербург. Екатеринбург Душанбе. Чандум да бинем Екатеринбург Душанберо бародари азиз. Екатеринбург Душанбе. аз Екатеринбург Душанбе абишни нархҳо 18300 18400 рубл бародаро. мобайнои мода арзонаш ҳам астай 13000 рубл 12700 арзони арзон 12700 рубл рӯзи 14 апрел аз Екатеринбург Душанбе. ман аз 16 то 25 гуфтам акаҷон бо 12 шам арзонтар буд барои ҳамон гуфтам. ай Москва 2 апрел да термиз чанд сумай? Москва термиз бародари азиз Москва термиз 2 апрел да 14500 рубл. баъд чорумаш да арзонтар астай бародарҷон 8500 рубл. пашти 7000 фарқ кардестай. дуюм аз чорум 2 рӯз дар мобайн 8000 фарқ кардестай. бародари азиз нафарое ки айқва ба Душанбе рафтани ҳастем, агар ба шумо билетҳо қимат яъне ки нархҳо ба шумо туғрӣ нагира, метавонед ки тарафи то Самарқанда билет гиред прямой рейс 10-12 000 мешавад. ихе бошад Душанбе 20000 22000 шудесай 18000 арзонаш. агар дастурочно гирӣ то 25000 шудесай. ай Москва то Душанбе мешавад ки то Самарқанд гирӣ, аз Самарқанд баъд ба таксӣ меред. таксиҳои хуб ҳастанд то Хуҷанд мерам бо аз Хуҷанд тарафи Душанбе ихе хубтар меғалта ки шумо да 10-12 000 эконом мешавад. ва баъдан бародари азиз ҳамин ҷози 87 нафар шудаги одаморам кам шудесиян. я 20 нафари дигар хатия билайка бизана ки 50 та лайк шава кам тарифи мо яъне 5 шавад. иншоалло ҳама рӯза дар омадан нархҳои билета дар ҳамин эфир суҳбат мекунем то ченин ҷавоб медодагимона бародари азиз ягон камбудӣ боша узр. ва баъдан бародаро падилица кунед эфира падилица кунед ягон нафари дигар бинад ва чиптаи ҳавопайморо яъне ки 100% ба гарантия гира. ҳозир як хелеш мега ки ту барои реклама кадеси охир реклама кадесем ки мисол бародаро як каси дига фреб мехарад. ҳар як телеграм канали мошеннику фребгари буромадагия ки мехаранд чиптаи ҳавопайморо, ина билет ҳам мехаранд, билети самолета меран аэропорт. вақти регистратсияшон сар мешаванд дар аэропорт метиҳам паспорта мегӯянд бигзарем нест билет ё ки ҳамн сурати билетаро ё кадагия ҳамаш фальшификае. ба нафарое ки билет дар дигар ҷо мехарад ё ки ягон ҷо харидагӣ аст ёзи дилтон пур неста ё аэропорт нарафта ёзи намедони оригинал аст неста ё суратчаро ё ки ҳамун рақамша мара бигин иншоалло оригинал бидан набиданша тафтиш мекунем ё ки метавонед хитонам оригинал биданша фаҳмед. бе ягон каса рӯй карданам метавонед хитонам бифаҳмед оригинал биданша. мезанед дар ҳамун Google номерои меназинед ки контакт Уральский авиалинии контакт Сомонайр номи самолета мезанед контакт занг мезанед мепурсед вай мепурса шуморо рақамои билетона рақамои билета мегеша. агар билетон оригинал бошад метавонед ки ба дилипур бравед ба аэропорт. бародари азиз хуш омадед ҳама каса. нафарое ки нав омадагиян лайкҳоро занед 50 та лайк шава хатия бики камтар айтенавои ман бурояу просмотр гира ҳами эфир. иншоалло мо ҳама рӯза ҳами 2 соат 3 соат пеш аз намози шом дар омада эфир мекунем ва ба шумо чиптаи ҳавопайморо мегем. ака Айдамадедов ба Душанбе чанд сумай панҷумда? бародарҷон аз Дамадедов Душанбе Москва Душанбе арзони арзон дани момент аз Вунукова шудесай бародаро
Аздамадедов Душанбе рӯзи панҷум бародар савол додааст. Нархаш бародарҷони азиз 22500 рубл. Вунуковарам ҳамин нарх. Вунукова реси Сомон Ай. Або арзонтараш ҳаст. Арзонтар астай 19000 рубл астай Вунукова аз реси Утейр. 23500 рубл астай реси Уралский авиалинияс Жуковский. Бародарои азиз, боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Як соати дигар қариб ба вақти ифтор мондааст. Агар шумо хабардор бошед, мо дар инҷа хуртобхона низ дорем. Авиакасса Исмоил Тоҷи хуртобхона барои шом тайёрӣ мебинем. Марамат кинед. Адресои мо метро Приморский, Санкт-Петербург, Железноводский, улица 68. Ифтор дорем. Нимта нон, шӯрбо, ош, компот, хурмо, ҳамаш обши 350 рубл. Бародари азиз, агар дар ҳамин эфир ягон сухани бад гуфта бошум ё ин ки савол ягонтона билетошон ҷавоб гуфтагӣ набошум, узри зиёд бародаро бахшиш метавонед дар авиакассамон нависонед. Иншоаллоҳ каме баъд ки холӣ шудам ҳамаша иншоаллоҳ ҷавоб метиҳам, билетотонро гирифта равон мекунам. Панотон ба худо бародари азиз. Иншоаллоҳ бо медироем. Агар ҳамин эфир дастгирӣ кунед. Даромадаи на бародаро ози 82 нафар дига ҳастад. Дар ҳамин ҷа зиёда 500-600 кас дур омад ки ози мумкин дар байни ҳамин 47 минуте ки дар эфирем зиёда 2-3000 просмотр то 15-20000 мегирад дар давоми ҳамин 10 соат. Якам лайкш камай лайк бигира, ақаллан я 500-600 та лайк бигира ки зиёдтар равад. Иншоаллоҳ мо ҳам кӯшиш мекунем ки ҳама рӯза даромада эфир кунем, нархи билета гап занем. Лайк нависонда Анушервон Эгматов. Лайк бародарҷон нам болода нависондагиам 33 та нишон додаги 73 та одам. Аммо авая медиш ки лайк мешавад. Нам смайли камтаре карочи. Салом алейкум акаҷон, чӣ хеле? Созия касамати хуб калнамои какаҷон. Машарамат. Боқӣ дар амони Аллоҳ, панотон ба худо. Даромада дар номеро нависонед бародаро. Дар амони Аллоҳ.